салом алейкум бародарҳои ҷон, содои хубин, саломатитон хуб аст бародарҳои ҷон. ҳаматон хоҳиш мекунам лайк, подписатсияро фаромӯш накунед ва фикрҳои худтонро оиди программа дар комментария бинависед. бародарҳои ҷон, чӣ халати ҳар дафъа мегуфтам, программаи Convey Plus як программа барои просто так курса нишон додан, не ки ман аниқ дуруст будан ё нодуруст буданашон намедонам. бародарҳои ҷон, 1000 рубл 161 сомон, доллар бошад 15.38, евро бошад 15.11. ва гуфтаниам бародарҳои ҷон, бачаҳои чай ҷон, ки курс дар ҳар як банк Тоҷикистон, банкҳои Тоҷикистон дар ҳар хели зинай ва Бонки Миллии Тоҷикистон 170 нишон дод 1000 рубл, Бонки Исхоти 1000 рубл 169, Алифбонк 1000 рубл 166, Спитаминбонк 1000 рубл 165, аввалин бонки молиявии худ 1000 рубл 155 ва ҳумо бошад 1000 рубл 164, Каскомербонк бошад 1000 рубл 155, Душанбе Сити 1000 рубл 162. бародарҳои ҷон, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. ҳар як қадаме ки шумо подписатсия мекунед, ин канали моро як дастгиришона видеоро паҳн кунед ва фикрҳои худтонро оиди Convey Plus программа бинависед. боқӣ сарбаланду обод бошед.